дар ин рӯзи саиди ҳафта дуои холисонаро дар ҳаққи тинҷию оромии кишвар ҳарчи зудтар аз ин вабои аср ва дигар офату газандҳо наҷот ёфтани кулли сокинони сайёра, шифоёбии тамоми беморон ва ба қуллаҳои баланди муродашон расидани ҳамаи мардуми диёр, дӯстону пайвандон ва ҳамчунин бандаро фаромӯш накунед. аз даргоҳи аллоҳи меҳрубон талаб дорам ки тамоми оламиёнро аз офату хатарҳо раҳоӣ дода дари ибодатгоҳҳоро дар Маккаю Мадина ва дигар манотиқи сайёра боз намояд. ба кулли мардум инсофу боадолатӣ, зиндагии пурнур, рӯзгори тинҷу осуда, меҳру муҳаббати хосаро дар муносибатҳои байни ҳамдигарӣ ато намуда ҳар яки моро ба қуллаҳои баланди муродамон расонад. ҷумъа муборак бошад азизон.